Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Ҷанговари машҳури амрикоӣ Кевин Ли, ки рӯзҳои наздик бо UFC шартномаи нав баст, эълон карда гуфт, ки чемпиони UFC Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад ва ҳамчунин гуфт, ки Ҳамзат Чимаев ва Колби Ковингтонро низ шикаст дода метавонад. Биёед, суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман яке аз беҳтарин гӯштингирҳо дар ҷаҳонум. Бо ҳама он ҷанговароне, ки ман ҷангидаюм, ман онҳоро идора карда шикаст додагиюм ва шумо ин чизҳоро ҳозир дар бозии ягон беҳтарин ҷанговари вазни ниммиёна дида наметавонед. Шумо дидаед, ки Ҳамза чӣ гуна рафтор мекунад, вақте ки ягон кас ӯро ба замин афтондан хоҳад. Колби Ковингтон чӣ гуна рафтор мекунад, агар ки ягон кас ӯро дар ҷои сахтии ӯ, яъне дар гӯштин, шикаст додан хоҳад. Ман ҳис карда истодам, ки дар муҳориба бо ман мо дар бисёр чунин саволҳо ҷавоб ёфта метавонем. Ман ҷанговари чолок бо зарбаҳои вазнин ва ба монанди онҳо сахтам ва ман барои ғолиб шудан техника дорам. Фикр мекунам, ки чунин муҳорибаҳо барои карьераи ман беҳтаринанд. Ман ҳозир соҳиби камарбанди UFC дар вазни ниммиёна шуда метавонам. Ҳозир ин камарбанд дар дасти Леон Эдвардс аст ва ман ӯро дар замин шикаст дода, камарбанди ӯро гирифта метавонам. Аз ҳамин сабаб ҳозир ҳадафи асосии ман ин камарбанди UFC аст, гуфтааст Ли. Ва дӯстон, аз ин суханҳои Кевин Ли фаҳмида мешавад, ки ӯ карьераи худро дар UFC дар вазни ниммиёна пеш бурдан мехоҳад. Чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт, ки бо намояндагони UFC оиди реванш бо Ислам Махачев гуфтушунидҳо гузаронида истодааст. Албатта ки ман реванш гузаронидан мехоҳам. Дарҳол баъди муҳориба намояндагони UFC оиди ин чиз бо ман гап заданд. Худи Ислам Махачев низ дар ин мавзӯъ гап зад. Мо дарҳол баъди муҳориба бо ӯ ва дастаи ӯ оиди ин чиз гап задем ва мо ҳамамон розӣ шуда гуфтем, ки реванш мегузаронем. Умедворам, ки ҳамаи кор мешавад. Ман ин реваншро талаб кардан мегирам, чунки медонам, ки ӯро шикаст дода метавонам, гуфтааст Волкановский. Ва дӯстон, дар ҳақиқат худи Ислам Махачев низ зид нест, ки реванш гузаронад. Биёед, суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман баъди муҳориба гуфтам, ки барои реванш тайёрам. Барои ман фарқ надорад, ки рақиби ман кӣ мешавад. Ман ягон касро интизор шуданӣ нестам ва ба ягон кас вызов ҳам доданӣ нестам. Агар ки рақиби арзанда бошад ва UFC ӯро зидди ман мондан хоҳанд, пас ман тайёрам. Ман барои реванш ё ин ки барои муҳориба зидди довталаби ҳақиқӣ тайёрам, лекин ҳозир ман бояд истироҳат кунам, чунки пеш аз муҳориба бо Чарлз Оливера ман 3-4 моҳ омода шуда будам ва баъди муҳориба бо Оливера ман доимо тамрин мекардам. Ман ба Сингапур якдурӯза барои истироҳат сафар карда будам, аммо дар ҳамон ҷо низ дар як рӯз дусе тамрин мегузарондум. Аз ҳамин сабаб ҳозир ман бояд истироҳат кунам. То моҳи Рамазон танаффус мегирам, танҳо тамринҳои осон мегузаронам, гуфтааст Махачев. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ба Ислам танаффус ҳатмист, чунки ӯ ду муҳорибаи охирони худро дар давоми 4 моҳ гузаронидааст ва ин муҳорибаҳо зидди сеюм ва якум рақами pound-for-pound буд. Чарлз Оливера дар вақти муҳориба бо Ислам Махачев дар UFC 11 ғалабаи пайдарҳам дошт ва сеюм рақами pound-for-pound буд. Александр Волкановский бошад, 22 ғалабаи пайдарҳам дар умум ва 12 ғалабаи пайдарҳам дар UFC дошт ва якум рақами pound-for-pound буд. Барои ҳамин Ислам баъди чунин муҳорибаи вазнин бояд ки истироҳат кунад. Айни замон реванши Ислам Махачев ва Александр Волкановский маънои хуб дорад, аммо дар ин кор барои як нафар дили одам месӯзад ва ин шахс Бенил Дариуш аст. Айни замон ӯ аз ҳама зиёд сазовор аст, ки бо чемпион муҳориба гузаронад. Худи шумо чӣ, дӯстон, реванши Ислам ва Волкро дидан мехостед ё ин ки муҳорибаи Ислам зидди Бенил Дариуш? Фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.